Assalomu alaykum ба ҳама. Рости ба пеши ҳамин як пост бисёр мегзарам. Мо шама мегем. Постам ҳамун бачаҳоро камтара камбоша мақсад шод кунам. Дар ҳамин шави мегзарам. Нигоҳ мекунам, хай салому алейкум мекунам. Ҳамун дурию як бор омадам, ду бор омадам, мақсад возможно значит шави баъд соат 2-3 шав буд. Имрӯз хостам камтар мақсад ай тарафи мо шов кунем. Ҳозир пеши ҳамун бачаҳо рафтестам. Як ду чӣ гирсагим рости гап ба чени шароитмон, ба чени муайё кардани ҳамин чизмон. Ҳозир мерем метемшон иншоаллоҳ хурсанд мешавам. Гариро бибин. Инак тасаввур. Тамом. Чӣ гӯшти брат. Ягон намуди ки мезаниду ховд намебарад. Ки омаду, омадиса? Озӣ меяр. Гӯшан шумо? Бari тамомошам буди? Тамом. Ой, тамом. Чишти? Баъд як чизи дига мегум. Ина оҷаи мо қариб шудем. Ватана ҳамиё нигоҳ дорам. Ба худо қасам гӯ. Ман гап надорам охири шербачоида ки бениҳоят мақсад дар 6 соат ними шав айкун хеле бедоранд мақсад мо хобему моро амният бона таъмин кардесям. Ҳазор раҳмат мегӯем ба нафарое ки мақсад бетараф набошем да кам-кам хеле ба чени зуррастон мақсад кадоме метавона дастгирӣ кунем. Мисол тиҷое боша набоша, кадом пости набоша, тиҷое боша набоша бародаро мақсад дастгирӣ кунем ай тарафи. Ҳозир мо иншоаллоҳ меспорем. Чӣ битум акиёра шумода? Чӣ битум кун? Через бию як на партома гини то айҷа чӣ мепартома? Ҳа? Ай уҷа натмегон казда. Ту барнаматума? Аҷиб. Бию акиё шаби қав. Партома? Бию ята бигӣ. Чӣ шаби қав? Гирифти? Беҳами олтаб ома пардон. Бию як зеб себ қав. Гирифтиш? Алло нигабон бачо. Ҳазор раҳмат шумода. ҳаме қашам карда сем ба худо ҳазор раҳмат. ҳаме амнияти моро шумо таъмин мекунед. иншоаллоҳ дофи дига гузаштем ягон чиз дига бародарон дорам. Майли. Иҷода набуда ӯ боро рафтам. Гап мезура майли. Намедонам барои чӣ бародарон вақте ки ҳамин корро мекунӣ бениҳоят яъне ки хушҳол мешавӣ. Ман худам ҳозир ҳамин дараҳ будам. Як нафар ман кард гирифт то ҷои ҳамин даркорие ки мада даркор буд гирифт овард. Ман гуфтам ака чанд мешава маблағаш мақсад чандси мешава? Гуфт монош бародар гуфт. Ман фикр мекунам ки вақте ки ман ҳамин кора ҳеҷ нестай. Лекин ман вақте ки ҳамин кора кардам мада ҳамин чиз 10 вайнои баргашт ва ман ҳозир хурсандам. На ин ки 10 баробар, 100 баробар, 100 баробар зиёдтар ман мақсад хурсандам ки ман ҳамин кора мақсад кардам. Ман хиёл мекунам ҳар рӯз ки омадам иншоаллоҳ мисол як чи не як чи барои ҳамин бародароро уже дар ҳар як сменашон мақсад одамои алиш шидан мегиранд. Иншоаллоҳ дофи дига сменаҳои дига нафарода ҳамихе хубӣ мекунем. Алло нигабон.